распродажа духтаро дар магазини Ситора. Бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 8 дарвоза, 2 қатор. Мана бинен 8 дарвоза ки ворид гаштен, 2 қаторда саршавишта магазини Ситора. Ҳамаи либосоша арзон кардагиай турецки. Ҳамаш турецки 100 сомона. Мана бинен духтарако 100 сомон. Рубашка, туника, чизе ки намҷа мебинен 100 сомони. Иш ҳам 100 сомон. Ира бинен духтаро 250 сомони, 350 сомон бидан ҳози 100 сомон. Мана юбкаш ҳам 100 сомон. Ҳамаш турецки тоза. Касе ки мехоҳа биёин духтаро ина 100 сомон. Рақамои Ситора ҳаст дар рӯи экран. Марамат касе дар кора нависед. Иш ҳам 100 сомона. Духтаро хушругиша диден турецки туникои фасон. Мана 100 сомон. Ҳама рангош аст. У двойкаш чанд сом буд? Двойкаш. Двойкаш 150 сомон. Ана баёш двойка будан духтаро брижашкати буд. Мана турецки тоза. Ай пеш нишонтим. Материалошон хушрӯй аллакай сезони ҳамино омадак духтарако. Марҳамат. Мана 150-100. Духтаро пеш аз давом додани навор бошад, мехом шумода анами намуд туникаву кардигану анами двойкора нишонтиям. Аз 200 сомон сар мешава. Ин нуқтаи савдо қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ. Бозори ноҳияи Ҳамадонӣ назди Тилло бозор. Рақамҳои савдогар ҳаст дар рӯи экран. Ҳама ҷо доранд доставка духтаро. Анами двойкаҳошон аз 200 сомон сар мешава. Беҳад борошон хушрӯвай арзонай курта, кожинка, абая, ҳиҷоб ҳамаи чӣ доранд духтаро. Метавонед нависеншона бо шумода сурат мепартоянд. Интихобшон хеле ва хеле зиёдай. Двойкора бинен чӣ хушрӯвай. Чӣ тавре гуфтум, ҳамаи размерора доранд, ҳама намуд интихоб доранд, чӣ болопӯшои фасон, чӣ курта, чӣ абая. Хулас беҳтарин интихоб доранд. Инчунин бруку, юбкаву баъдан боз ҳар намуд кофтичкаҳои фасон доранд. Метавонед нависеншона бо суратора хушрӯ карда шумода мепартоянд. Куҷое хоҳен доставка доранд ё ки касоне ки дар ноҳияи Ҳамадониянд, марҳамат рафта аз пеш бинен духтаро. Беҳад борои новинка бисёр овардагиянд. Ҳамаш борои фасон, нархошон арзон. Чӣ тавре гуфтум, аз 200 сомон двойкаҳошон сар мешавад. Двойкаҳои фасон. Мана бинен чӣ хушрӯванд. Размероям ҳама намуд ҳастай. Чӣ размере хоҳен меёбен ҷада. Марҳамат духтаро рафта бинен бохтон. Ина иша бинен қа хушрӯа 100 сомон. Беҳтарин нарх кардагиай пеш 250-300 мефурӯхтанд. ҳозир боша 100 сомон кардагиянд. На дидин ишам хушрӯая двойкаяй. Бовар кунен қафасонай ки ман дорум мешувен ҳичи намеша духтаро туркишай. Кати брукшай 150 сма. Мана қадамаш брукш катия 150. Ина инохи чон тоқаян 100 сомони. Мана бинени қа хушрӯвани тунико. Марама духтарако пушаймон намешавен. Биёин пеши Ситора. Ира бинен охи хушрӯгиша ҳамаш туничка ҳастай. Мана ин ёша бинен рангакои фасон. Ҳамаи ҳамино аллакай бори тобистонагӯе мешава. 100 сомон шудагиай. Мана турецки тоза. интихоби зиёд дора. Ина ҳам двойкара, ҳам туникара интихобш бисёрай. Ана усериш чӣ хелиай? Двойка катяя? Двойкош 150 сомон духтарако. Ана кадомиш холияй 100 сомон. Мана иша бинен қафасона 100 сомон. Иша бинен қа хушрӯ. Марҳамат духтарако 100 сомон. Хеле распродажа иҷода нест. Ина 400 сомона 150 сомон шидак. Материалш фасони бада. И худиш тоқая. Ира болопӯш боре мепӯшен духтаро. Ҳам мисол туника барин, ҳам болопӯш борин. Ина двойкаш 150 сомон. И туникаш боша 100 сомон. Мана ҳамаша арзон кардагиай. И бовар кунед хушрӯи бадан. Аз зону поён мана двойка 350 сомона 150 сомон шид. Ҳамроҳи брукшай. Мана турецки тоза духтаро. Материалш ҳам қа хушрӯай духтарако. Мешувен ҳичи намешава. Мана диден
двойкаш 150 сомон. Инаи туникаи холияи 100 сомон. қадошон айзону поён меистад духтарако. Медонам ки ҳами моделора мековен. Марҳамат. Мана. И чӣ доштак? Иш бо брук дора духтаро. Мана. Вайш бо материалш фасони бад. Брук доруш 150 сомон. Мана. Анаи боло пушам 150 сомон. خلاصه همشون ارزون کردگی به حد ارزون همه اینا تونیکای درکاری تونیکایی که همه میکفت مرامت دخترکا بیاین با نرخ ارزون 100 سومون خریداری کنین از جای استورا کچستوی اینا دا گاب نیست باور کنین دخترو فسونی بدن منه بازی باشه ارزونی بد پیشنهاد کردستای کسی جای استورا رو نمیدونه بازاری کاروان طرفی تیلو بازار 8 دروازه دویم قطار همیاش فسانی بدای بینین 100 سومون اینا انتخابی تونیکش بسیاری بدای اینجاش بخنید که اینجاش شیفون پیشش فسانه رنگ کشون با عجایی بود اینا دخترکو با هستای ای انایی تونیکو 100 سومون مرحمت تونیکوش 100 سومون کدومش دویکه 150 سومون تازه турецки مانا بینین کسی نمیدونه یک بار دیگر تکرار میکنیم بازار کاروان طرف تیلو بازار 8 دروازه دویم قطار جای استورا من 100 سومون نمیتونیکای турецки دخترکو پشیمون نمیشوین رزمیرو همش هست ای حاضرش ده من اینا دویکه 150 سومون من کدومش که دویکه 150 سومون تونیکای خالیش 100 سومون материалои ино ҳеҷ намешавад шушта мепӯшен пат наметиҳанд инамудо касе ки аями материалои туркиш харидагиай аз ами тунико медонад сифатча инаи сиёакш хушрӯа 100 сомон мана ишам фасон рангаш 100 сомон аз и чандта рангай духтарако мана диден 100 сомон рангош бисёрай бо ай пеш биёен бинен хутон махултон меша ина ишам туника сирх کسی رنگی سرخ میگفت انا یوشم فصل نکن بینین دخترو انا 100 سومون یوبکای گفری چند نمود داره چند رنگ داره 100 سومون ای کدوم یوبکا پرسته بود مرحمت 100 سومون خودش تو خواهی 100 سومون اینا بالشمیر که تونیکا کسی پرسده بود مرحمت هستای بیاین پیشی سیتوره нархҳои дастрас бовар кунед ин нархҳо беҳтаринай барои либосҳои туркӣ ман 100 сомон ида бинед дарозишона чӣ хел дарози хушрӯанд мана рангош инаи бо материалш лёнай хушрӯ ҳамашон айзону поён меиста чанд сма 150 сум двоика духтаро бинен абаяву кирта фасони бад анаи туникошам хушрӯвай ҳамаи ҳамино 100 сомон чизе ки мебинен двоика 150 сомон туника боша 100 сомон мана беҳтарин распродажа духтарако аямо абая ки ҳозир мебинен ку двоика 150 сом бинен кабучам дора кабути электрикаш ай шумо нависен духтарако бо суратошам мепартавен дигар рангам доштиян ёки биёен ай пеш хутон бинен рангошон бисёрай мана аз и туникоошон духтарако мана чанд ранг доранд ёра шушта мепӯшанд духтарако ҳеҷ намеша материалша бинен чӣ хел хушрӯвай мана бисёра материалиш нағзай фасонак марҳамат 100 сомон туника ҷа пахтагиян ҳамаш мана иёша бинен диден духтарако бовар кунен фасони бада иҷада одам бисёр ҷамъ шудай мара нигоҳ доранд ки камераро тамом кунам бихаранд барои авай духтаро шумоям метонен ки нависен шона аллакай ёки биёен ами видеома дидем биёен дарав духтаро мана 100 сомон мана 100 сомон беҳтарин нархҳо мана ай пеш бинен дар ҳақиқат ҳам хушрӯвай борош фасона исторара ям двойкая ё яктана туникаи холе ина духтарако борош бисёрай беҳтарин нарх кадагиай
пушаймон намешен. Биёед як бор айпеш хитон бинем бо состарай. Доставкаам доран, лекин бо айпеш хитон бинем бо зури зурай. 150 сомони двойкара хушруги шабинен охи. Размери калонам дора и мана и двойкаш бо хушру. Двойкаш 650 сомон. Иам двойкая? Мана 150 сомон мана брукошон кати. Ана ино боша кофточку хош. Мана ира бовар кунед. Иқа материалшон хушру вай ҳичи намешава мана. Аҷоибот. Ина ҳамаи размеро ҳозирашда ҳастай духтарако барои ҳавай биёен айпеш бинену гирен дарам. Мана ин болопӯшое ки 400 сомон буд ҳозир 150 сомон шидагиай. Диден дар ҳақиқат ҳам интихобшон бисёрай хушрувай бад мана чизе ки гирен фасонай. Ина туниканайно ина духтаро дар ҳами ҳаштум дарвоза тарафи Тиллобозор ҳаст. Инчунин анами намуд двойко стора арзон кардашона 150 сомон. Диден двойкои хушру 150 сомон. Биёен нами дуюм қатор ҳаштум дарвозаи Тиллобозор ки дромаден дуюм қатор саршавишта 150 сомон нак. Ина ё ҳамаш қимат будан ҳозир боша арзон кадагиай. Диден двойкаи фасон 150 сомон. Ина ин моделошам ҳастай ҳамаи амино қимат будан лекин ҳозир шумо бо нархи арзон айҷои стора метавонед ира харидорӣ кунед. Мана 180 200 буд. раҳмат. Ина духтаро ҳамаша ба хотири шумо арзон кардагиай стора 150 сомон. Двойко сангоша бинед тозаяй сангои оригинал мана 150 сомон. беҳтарин нархо мана 150 сомонӣ. рақамош ҳаст сторара барои доставка. марҳамат доставкаям доранд. инаи двойкояма ёям амихе ина ёям 150 сомон юбкаву кофтаян. диден духтарако пушаймон намешавен. ҳатман биёен айпеш бинен борша. инаиям юбка дора двойкая 150 сомон. шушта мепушен духтарако борошон беҳтарин борояй нархошон арзонай. ина вайора диден я бор аму сирени бишай хеле пура нишонитен. инаям фасони бада 150 сомон шидагиай. ира болопӯш боренам метонен пушен духтаро ҳамчун киртаям мана аз ино ки кам мондагиай размер ки нест мана диден фасони бад 150 сомон духтаро беҳтарин нархо кардагиай. шушта мепушен ҳичи намешава тамошобино. мана сиёшам ҳастай аз ҳамаш ҳар рангай. аҳа 150 сомон. ина диден лапшоҳои оригинало хушру. диден чандта рангай ҳамаша 150 сомон. ина двойкоҳошам 150 сомон. ина қисми болоям кадомеша мегирен духтарако ҳамашона стора 150 сомон кардагиай. инчунин кардиганорам арзон кард. ай пеш аз ма шумо да нишон дидем рангиш сиёҳай наомадестай хушру видеода. ина 200 сомон кардан мана 250 буд 200 сомон шидак то 58 размер дора. инаиш замоккатия бинен чихе хушрувай. размеро ҳамаш ҳастай. ай пеш фасони бадай материалаш паплинаки ғавсаки хушру мана расветкаҳош. ана баъд ина ин халато новинка омада. ин халато чанд сомон? 220 сомон духтарако арзон кардан. ишам аксия кардан. ина бинен танашонда бо чихе хушрувай мана 220 сомон. ана 200 сомон да метиҳанд духтарако. нархи беҳтарин кардаган. чанд та ранг дора? размеро то чандай? 48 то 54 размер то 56 размер ҳастай. ба ҳазур духтарако метавонен омада ай пеш бинен ҷои стора на бозори Корвон. боя бор дига гап занем барое ки духтаро бисёр вақт видеора мегзаронанд. ҳамон вақти
адресгӯира пропускать мекунанд. Ҳаштум дарвоза тарафи Тиллобозор дуюм қатор. Мана чанд сомон? Анаи кардиганоям хушрӯ 200 сомон диден бори Хитой. Ана баъд бои киртои спортсила пурсида буданд чанд сомон? Ина спортсило бо омадан духтарако. Иҷа ози кирта худаш тоқай духтаро нархиш чанда? 250 сомон авори пешина гуфтардем, ҳозир 200 сомон. Мана ина киртоб бо арзон шид 250 гуфта будан, ҳозир 200 сомон штагай. Ҳам замокдориш ҳастай, ҳам хел вайшай кирташ ҳастай. Хулоса 200 сомон материалш двухниткай беҳад хушрӯай духтаро то 56 размер дора. Ина расветкоша манекенда бо бинен чихе хушрӯай манекенда. Мана диден рангои фасон дора. Ина кардигане ки гуфтам 220 метр мина расветкоша бинен ай пеш чихе хушрӯай ҳам материалш ҳам хучун. Ана баъди киртора арзон кардан. Кирто чанда? Ина 200 сомон. И кирторам 200 сомон кардан диден. Беҳтарин аксия сар додаги истора марҳамат духтарако биен и киртоям хушрӯ местатанада. Инаи моделошам 200 сомон шид. Марҳамат 200 сомон беҳтарин нарх. Иҷада мана бинен бисёр бор дора ҳамаша аксия кадагиай. Марҳамат ҳамаша бо нархи арзон метавонен гирен. Мана и киртое ки ҳозир нишон додем диден чихе расветкои хушрӯ дора 200 сомон шидагиай. Ба двойка дора. Анаи двойкашам 200 сомон. Мана иям чандта ранг дора 200 сомон ҳамроҳи бурукош. Айчилшаш то айчилчор то 50 размер дора. Материалошон вилурай. Мана и моделша бинем бо хушрӯ. Иям двойкаи замокдорак фасонак 200 сомон. Беҳтарин нарх. Ина иша бинен бо. Анаи киртоатон чанд сомон? Борои стора бисёрай духтарако марҳамат бо биёен ай пеш бинен. Ина двойкошам арзон кард. Манекенда чандта рангш диден? Ҳамаям ино 200 сомон шидагая? Мана 200 сомон. Мана материалшон хушрӯай, рангшонам аҳамиятен. 200 сомон. 4 рангай диден? 200 сомони. Ана баъдан киртоҳо. Ина кирто чандай бори новинка духтаро? Мана алакай ваи баҳориш омадай, модели баҳориш. Мана шолк, арманский шолкай. Арманский шолк, бори Хитой нархиш 300-280 сомон да метиян. Чандта рангай? Размеро чӣ хелай? Айчилчор 50-52. Мана рангоша бинени қа хушрӯ сабукакан беҳад расветкои хушрӯ доран. Мана королевский фасон. Мана арманский шолк духтаро ё ҳичи намешаванд. Диден рангоша чихе рангои хушрӯ дора. Айчилчор то 50 размер ҳастай. Марамат хоҳишмандо омадаи пеш бо бинен. Ана баъд ана иношам бантикошам ҳамхе украшения диден бори оригинал. Марамат биёен ай пеш бо фасони бадай материалш хичам хушрӯ месита. Мана манекенда расветкоша бинен чиқа расветкои хушрӯай. Мана фасони бад танада хушрӯ месита. Иҷада бо диден ҳама двойкои арзон кадагишона диден. Ино чанд сом шид? Дарозошай. Ина дарозош 230 сомони. Анаи модело 200 сомон. Мана хулоса навора саршавиша диден ки чихе арзон кадан. Паго насиб боша бо дазанаи тройко мебиёя. Духтаракое ки тройка пурсида буден марама чандта рангай? Чанд сомон? 300 сомон. Ай нигоҳ кунен тройкаи фасон. Румол, кирта, кардиган. Марҳамат. Беҳад рангакои хушрӯ.
беҳтарин ранго дора, материалш двухниткая, ҳеҷ намешава духтаро. Ана иш кирташу шарфшай. Иш чанд смай? 250 сомон киртаи шарфш. Иям бо мебиёяд духтаро. Марҳамат, дер накунен, ҳатман биёен ҷои стора. Ана киртои фасон. Анай американкора касе пурсида буд. Чанд та ранг омадагиай нархш? 250 сомон. Марҳамат. Чанд та ранги фасон дора. Киртоошон баъзеви сиёҳаю. Ана мо болоошон нигоҳ кунед. Болопӯшшон расветка дора. 250 сомон. Инора костюмшам, курташам ҷудогона духтарако мепӯшен мешава. Инай двойкоям куртаву кожанка дора. Чанд та рангай? Нархш чандай? Инамҷа ам қамондай духтаро мана 280 метиян. Сери сиёҳ коричневӣ ҳамроҳи курташан. Ана биёен бо айпеш бинен духтарако. Ана иёра боша 200 кардаган. Айпеш биёян ё занг бизананд бо гап мезананд.